Барда, салом алейкум. Ҳама навиштесанд ки Абдуда ответте. Бародаро, ма дига ягон хел видео намекунам. Вақте ки ҳамин видеоро карда будам, гуфтам ки ҳамин аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи ман як ала чиз намедонам. ҳамун чизҳо қатъӣ ман меистам, барои ки ӯ чизҳо дар кор нестанд. ӯ чизҳо байни ма ва Абду буд ва ягон кас видеош дад накуна. ҳамун видеоро ман чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили худмон чира дабавид накард. ҳаматон дар раҳмат ки мара правил нафаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген. пешравита мехоҳем. салому алайкум бародари азиз, ҳазор раҳмати калон барои поддержкатон, барои гапҳои назнестанатон, барои дастгиритон. ман як чиза мегӯям. 3 сол пеш акай беҳрӯза ки мешинохт? 3 сол пеш акай беҳрӯз чикор мекарданд? барои чӣ мана ай худи як қишлоқ рафта оварданд? барое ки пулшон медонанд ки ай ма пул кор мекунанд, медонистанд ки ай ма мехӯранд. ҳазор раҳмати калон барои овара дастгирӣ карданатон. не ки шумо вақте ки ман овара будем ана ҳамиқа будем. ҳозир ай пушти ман чизи мана хӯрдана ҳаққи мана хӯрдана ана ҳамиқа шуда рафтем. ман чӣ? ман мондам. мошинотон али шуд. ай пушти ман ресторан кушодем. дига коро кардем. падару модар ман дар дуни як қишлоқ зиндагӣ кардем. ман ҳолиам корам ҳамо истодагия. не ки шумо калон. салому алейкум бародаро. ма бахту нафаҳмидам ки мардум маро дӯст медошта. бахту ман ҳамин чиза ку хов накардам, то ҳозира эҳсос кардам ки қадар мардум мара дастгирӣ кесай. ма бахту қасам ма видеоро барои паст кардани шаъну шарафи ӯ накардам. ман то что есть гуфтам, барои ки ма безор шудам рада ҳамаро фаҳмондан якта. раҳмат барои сторисотон, раҳмат барои дастгириётон, раҳмат ки дабармен ва ҳамавақт поддержка мекунен. иншаалло ихтимол худаш почувай. зиндагӣ мо ба бӯи ягон кас нест. то ҳамин рӯз омадем бо далши мерем. ҳаматон ҳазор раҳмат.